аз санаи 1 июли соли равон имтиҳонҳои маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳамаи довталабон оғоз хоҳад шуд. Тибқи иттилои намояндаи маркази миллии тестӣ дар вилояти Суғд, соли равон дар 5 шаҳру навоҳии вилоят 12 маркази имтиҳонӣ ташкил карда шудааст, ки 4 адади он дар муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд ба роҳ монда шудааст. боиси зикр аст, ки имсол соли нуҳум аст, ки маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раванди ташкил, роҳандозӣ ва идоракунии имтиҳонҳои марказондаи дохилшавиро ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ба уҳда дорад. Марказҳои имтиҳонӣ дар доираи талаботҳои ки вобаста ба баргузории имтиҳонҳо маркази миллии тестӣ талаботҳои хешро мегузорад, пурра омода карда шуданд. Ҳамаи марказҳои имтиҳонӣ бо камераҳои ҳозиразамон таъмин карда шуданд ва чун раванди имтиҳонҳо бо дар назардошт шуда, ки дар худи марказ имтиҳонӣ назорат карда шуд, он боз тавассути бархат, яъне ки онлайн аз маркази миллии тестӣ аз шаҳри Душанбе ба таври мустақим раванди имтиҳонҳо назорат карда мешавад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23-юми шаҳри Хуҷанд соли 8 аст, ки барои баргузории имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ шароит фароҳам меорад. Аллакай ин мактаб пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда, айни замон бошад дар саҳни ҳавлии мактаб корҳои таъмирӣ идома дорад. бино ба итлои директори дабистон Илҳом Султонӣ, дар ин муассиса 66 синфхона мавҷуд буда, дар 33 адади он имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ ҷараён мегирад. Дар ҳамаи синфхонаҳо камераҳои мушоҳидавӣ низ насб гардидааст. бинобар ҳамин ҳам 66 синфхонаҳои муассиса аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. Инчунин толори варзишии муассиса ва толори калони муассиса аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. имсол дар муассисаи мо 77 нафар хонандагон хат намуданд, ки аз онҳо 61 нафарашон ба маркази миллии тестии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳои худро супориданд, ки 61 нафар аз санаи 1 то санаи 8 дар имтиҳонҳои марказонидашуда иштирок менамоянд. инчунин дар муассисаи мо аз соли 2014 имтиҳонҳои марказонидашуда барпо мегардад, ки дар имсол низ дар 33 синфхонаҳои муассисаи мо имтиҳонҳои марказонидашуда оғоз мегарданд. бино ба итлои масъулини маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, то санаи 25 июн зиёда аз 22 000 довталаб барои сазовор шудани номи донишҷӯ тариқи маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд, ки ин шумора 70% хатмкунандагонро ташкил медиҳад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23-юми шаҳри Хуҷандро соли равон 77 нафар хатм карданд, ки аз ин теъдод 61 нафарашон ба маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳуҷҷат супориданд. 6 нафари дигар бошанд дар донишгоҳҳои хориҷа таҳсили худро идома хоҳанд дод. хотиррасон мешавем, ки имтиҳонҳои маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи муассисаҳои таълимии миқёси кишвар аз санаи 1 июл оғоз гардида то санаи 8 июл идома мекунад. Юниса Атаева, Дилдора Баҳромзода, Валиҷон Рисматов, Азия.